бори аввал пас аз гузашти ним аср сиру асрори филми пуровозаи рустам ва суҳроб ошкор мегардад. муборизаи таҳмтанону зебосанамони давр барои нақшҳои суҳробу гурдофарид. ай болои асп як даст гирифта партоф. ман сазовори ин нақш не, ман ба монанди онҳо зебосанам не. хабари ногаҳоние ки Борис Кимёгаровро ба ташвиш овард. Стал ругаться с Батаевым, он сказал: Борис Алексеевич, мы все придумали. Это как раз вот в это время произойдет. Я думаю, мы успеем во всем. сабаби афтидани Ҳошим Гадоев ба беморхона ва фирор кардани ӯ аз он ҷо. турба қати фуромадам, гифт қати. бонами гурдофарид қати ҷанга давом дорам. боздиди гурӯҳи эҷодии мо аз маконҳои сабти филм дар Исфараву Чилдухтарон. ҳамон майдони Лолазорест ки шумо дар филм мебинед. ин макон на фақат дар мавзеи Чилдухтарон, балки дар тамоми ноҳияи Муъминобод бо номи қабри Суҳроб маъруф аст. андешаҳои ҷолиби шоҳидон аз рафти наворбардории филм. аз ки сини сангову хамбид хча парту тозон рафтаму сипарро бардоштам. агар лук скандари ки мезанамаш ягон баниса қабулша мекунад ё тари мегирад. рустам қати суҳроб ба имрӯз беҳад жаножанӣ тануман канд. сабаби интихоби қалъаи Белград-Денстровский ва ифшои ҳодисаҳои аҷиби он ҷо рух дода. манам сахттар якта задам. муҳаммад ту чӣ кор кардашти мегӯфтам ман. отделение милиция бурдам. нағз ки мехостанд мӯҳошо тарошанд. ҳамчунин атрофи сару либос, силоҳу тоскулоҳ, мусиқӣ гӯё воқеаҳои кадрро тавъам тасвир мекунад. ва баргардониши филм бо забони тоҷикӣ низ қисса хоҳем кард. мо ин филмро аз нав гӯё бунёд кардем. ҳамаи ин дар се қисми филм аз филми Рустам ва Суҳроб. Рустам ва Суҳроб, фоҷиаи таърихие аз назми Шоҳнома то экрани синемо.